ҳар рӯз то 7 парвоз. рӯйхати нави 71 парвоз миёни Тоҷикистон ва Русия. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон расман гузориш дод, ки барои интиқоли тоҷикистониён аз Русия ба ватан 71 парвози чартерии дигар то охири моҳи сентябр ташкил карда шуд. вазорати корҳои хориҷӣ ба диққати ҳамватанон мерасонад, ки бо мақсади баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон аз Русия, Ситоди ҷумҳуриявии пешгирӣ ва мубориза бо коронавирус қарор қабул кард, ки тариқи ширкати миллии Somon Air аз 16 то 30 сентябри соли ҷорӣ 71 парвози иловагии чартерӣ ташкил мекунад. бояд қайд кард, ки парвозҳои чартерӣ тибқи тавофуқ бо мақомоти Русия анҷом дода хоҳанд шуд. ҳамватаноне, ки ба ватан баргаштанианд, бояд маълумотномаи тиббӣ дар бораи надоштани вируси корона, ки на бештар аз 96 соат пештар аз парвоз омода карданд, пешниҳод кунанд. кӯдакони то 3 сола аз гирифтани ин гуна маълумотнома озоданд. рӯйхати шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки тавассути парвозҳои чартерӣ ба Тоҷикистон баргаштан мехоҳанд, комиссияи махсуси сафорати Тоҷикистон дар Москав ва консулгариҳои кишвар дар Русия тартиб медиҳанд. дар ҳамин ҳол пеш аз ҳама беморон, заноне, ки кӯдаки хурдсол доранд, солхӯрдагон ва нафароне, ки ба Русия сафари хидматӣ доштанд, дар сафи аввали рӯйхат қарор мегиранд. ҳамин тавр аз 16 то 30 сентябр парвозҳои зер ба нақша гирифта шуданд. 17 сентябр Санкт-Петербург Душанбе, Новосибирск Душанбе, Москва Душанбе. 18 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Уфа Душанбе. 19 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Краснодар Душанбе. 20 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Санкт-Петербург Душанбе, Екатеринбург Душанбе. 21 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Иркутск Душанбе. 22 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Новосибирск Душанбе, Санкт-Петербург Душанбе. 23 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Красноярск Душанбе, Сургут Душанбе. 24 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Санкт-Петербург Душанбе, Новосибирск Душанбе. 25 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Уфа Душанбе, Краснодар Душанбе, Екатеринбург Душанбе. 26 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Санкт-Петербург Душанбе. 27 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Екатеринбург Душанбе, Новосибирск Душанбе. 28 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Санкт-Петербург Душанбе. 29 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Новосибирск Душанбе, Сургут Душанбе. 30 сентябр Москва Душанбе 3 парвоз, Санкт-Петербург Душанбе, Уфа Душанбе, Екатеринбург Душанбе.